Бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирии иҷтимоию иқтисодии табибони ҷумҳурӣ ва нафароне, ки ба бемории нави коронавирус COVID-19 гирифтор шуданд, дар корвони иборат аз 45 мошини пурбор кӯмаки моддии Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз пойтахти мамлакат ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон равона гардид. Ин тӯҳфаи арзишманди Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беморону табибони вилоят нимаи дуюми рӯзи 15 майи соли ҷорӣ вориди дарвозаи Бадахшон, ноҳияи Дарвоз гардид. Корвони кӯмакҳоро масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар даромадгоҳи ноҳия самимона истиқбол гирифта, аз ин ғамхориҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдории сокинони вилоятро баён доштанд. Ба ҳамаи шахсони мубталои бемории вируси нав ва табибони ҳашт шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҳаҷми 500 тонна маводи хӯрокворӣ бо маблағи қариб 3 миллион сомонӣ дастрас мегардад. Мардуми Дарбоз дасти сахои ёрии Пешвои миллатро болои сари худ доимо ҳис мекунем. Мо аз ғамхориҳои беназири Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят миннатдорем, чун дар ин рӯзҳо ӯ дар рӯзҳое ки вабои аср муҳити Дарбозу Бадахшонро қариб фаро гирифта истодааст, дасти ёрӣ дароз карда, барои саломатӣ ҳифзи мардуми Дарбозу Бадахшон кӯмаки беандозаи зиёде кардааст. Мо аз хизматҳои Пешвои миллат бисёр хушнуд ва бисёр миннатдорем. Маводҳои озуқаворӣ асосан аз молҳои ниёзи аввал орд, биринҷ, равған, шакар, картошка, сабзӣ, пиёз ва дигар хӯрокворӣ иборат аст. Дар қатори мошинҳои маводи озуқаворӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо маблағи умумии 2 миллион сомонӣ маводи зарурии доруворӣ ва ба беморхонаҳои марказии вилоят як автомашинаи ёрии таъҷилӣ тӯҳфаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шомил ин кӯмакҳо буд. Илова бо маводи доруворӣ ба табибони беморхонаи вилоят сару либоси тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, асбобҳои муҳофизатӣ, моддаҳои безараргардонии антисептикӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ кӯмак карда мешавад. Ёдовар мешавем, ки чанд рӯз пеш бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тамоми иншооти соҳаи иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон иловатан 500 тонна ангишт дастрас гардид. Аз ин ёрии башардӯстонаи ҷаноби олӣ, Пешвои миллат, Президенти муаззами Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонов бисёр аз самими дил миннатдор ҳастем, ки ҳама вақт дасти мадати ӯ болои сари мардуми шарифи Дарвоз аст, мардуми Бадахшон аст ва мардуми Дарвоз аз сидқи дил сидқан ӯро дӯст медоранд ва ҳама фармоишҳоеро аз ҷону дил иҷро мекунанд. Ҷаноби олӣ, Пешвои миллат, ёрию мадатию имрӯз ҳам баралон намоён аст, ки барои мардуми Дарвоз, барои кулли мардуми Тоҷикистон хизмати аз самими дил карда истодааст ва аз рӯи нахустин рӯзҳои нахустине ки сарвари мардуми тоҷик шуд, аз рӯзҳои нахустин то имрӯз ӯ монда нашуда меҳнат карда истодааст барои халқи тоҷик, Барои мардуми меҳнаткаш тамоми ҳастии худро сарф карда истодад. Кӯмаки зикршуда ба табибон ва тамоми беморони ба вируси нави коронавирус мубталошудаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро фаро гирифта, нишонаи ғамхории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба кормандони соҳаи тандурустӣ, беморон ва дар маҷмӯъ мардуми шарифи Тоҷикистон мебошад. Бо мақсади ба таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи доруворӣ ва молу маҳсулоти хӯрокворӣ ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумати мамлакат, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат шомили гурӯҳи корӣ мебошанд.